дар Русия муҳоҷиронро ба ҷанг ҷалб мекунанд. Навор аз ҷараёни чунин ҷалбкунӣ чанде пеш дар интернет паҳн шуд. Чӣ тавр муҳоҷиронро ҷалб мекунанд? Ин чӣ паёмад хоҳад дошт ва чӣ бояд кард? Биёед ҳамин мавзӯъро матрах мекунем. Навори дар боло зикршудаи баҳсбарангез дар яке аз майдонҳои сохтмонӣ дар Москав сабт шудааст. муҳоҷирон аз Осиёи Марказиро қатор карда пешашон интихоб мегузоранд: имзои қарордод бо вазорати мудофиа ё ки ихроҷ шудан аз Русия. Можно заключить контракт с Министерством обороны Российской Федерации. Заключение контракта идет от года до 5 лет. После того, как заканчивается контракт, вам дают российский паспорт, и вы становитесь гражданином Российской Федерации. И не надо вам никаких разрешений на работу и тому подобное. При этом 100% будете находиться в зоне СВО. Зарплата идет от 210 тысяч рублей ежемесячно. Я думаю, все равно больше, чем вы здесь зарабатываете. Вот, бесплатное лечение. Санаторно-курортное. Да, страхование жизни. Вот. Статус ветерана боевых действий. Ты что киваешь? Ты понимаешь, о чем я говорю? Что просто? Весело. Да. Вот. Кто, желающие есть? Поднимите руки. Нет, кому желающие. Вы туда на родину. Да-да, едем на родину. ин навор миёни ҷомеа вокунишу норозигиро барангехт. ҳарчанд танҳо дар фазои маҷозӣ буд, лекин бояд донист ки ин ягона ҳодисаи пеши интихоб гузоштани муҳоҷирони меҳнатӣ нест. чунин ҳолатҳо дар марказҳои муҳоҷират, зимни рейдҳо дар майдони сохтмону бозорҳо ва ҳатто зиндонҳо низ сабт шуданд. муҳоҷиронро маҷбур мекунанд ки ҷанг ё ихроҷро интихоб кунанд. моҳи октябри соли 2023 раиси кумитаи тафтишотии Русия Александр Бастрикин пешниҳод намуд ки муҳоҷирон низ ба ҷанг фиристода шаванд ва онҳое ки шаҳрвандии Русияро гирифта, лекин намехоҳанд ба қавле ватанро ҳимоя кунанд, аз шаҳрвандӣ маҳрум гарданд. Пока идет специальная военная операция, я думаю, надо привлечь их к проведению специальной военной операции. Если ты не готов, будучи гражданином Российской Федерации, исполнять свой воинский долг, надо принимать решение о лишении такого человека гражданства. аввали имсол Путин амреро имзо кард осону сабук кардани гирифтани шаҳрвандӣ барои муҳоҷироне ки бо артиш барои иштирок дар амалиёти махсуси ҳарбии Русия ё худ ҷанг дар Украина қарордод мебанданд. ин шароит фароҳам овард то муҳоҷирон давоми 1 соли ба қавли хидмат шиносномаи Русияро соҳиб шаванд. каме баъдтар боз як қонуне қабул шуд ки тибқи он барои дар қайди ҳарбӣ нагузоштан аз шаҳрвандии соҳибшуда метавонанд маҳрум кунанд. чӣ гуна ва дар куҷо муҳоҷиронро маҷбур мекунанд? баъди таҳияи асоси ҳуқуқӣ рейдҳо дар ин кишвар бештар шуданд бо баҳонаи санҷиши будубоши қонунии муҳоҷирон ки зимни он низ ба қавли қонуншиканиҳоро ба ҷанг дар Украина ташвиқ ва ҳатто маҷбур мекарданд. рейдҳо дар сохтмону бозору хобгоҳҳо мегузаранд бо шеваи дағалу таҳқиромез. ҳадафи асосӣ тарсдиҳии муҳоҷирон аз ихроҷ ва маҷбурсозии онҳо ба имзои қарордод бо артиши Русия аст. чанд далел меорем. моҳи сентябр дар фурудгоҳи Шереметово ҳудуди 300 муҳоҷир боздошт шуданд. назди онҳо интихоб гузоштанд ё имзои қарордод бо вазорати мудофиа ё ихроҷ шудан аз ин кишвар. мунтазам дар марказҳои муҳоҷират аз ҷумла дар Сахара ва боздоштшудагонро ба таври оммавӣ бозпурсӣ карда ба онҳо таҳдиди ихроҷ ё имзои қарордод мекарданд. хешовандони муҳоҷирони дар Русия ба зиндон маҳкум шуда низ аз фишори доимӣ шикоят мекунанд. онҳо мегӯянд мақомоти ин кишвар шароити нигаҳдории пайвандонашонро дар зиндон тоқатфарсо карда ба онҳо таҳдид мекунанд ки бо артиши ин кишвар шартнома имзо кунанд. омор чиро нишон медиҳад? тибқи маълумоти вазорати корҳои хориҷӣ дар зарфи 8 моҳи соли 2024 1117 муҳоҷирро ки шаҳрвандии Русияро доштанд барои дар қайди ҳарбӣ нагузоштани худ аз ин кишвар хориҷ карданд. ҳудуди 10 000 муҳоҷир ки шаҳрвандии Русияро доштанд ба ҷанг фиристода шуданд. дар ин бора охири моҳи июн Александр Бастрикин изҳори назар карда буд. ба гуфти ӯ дар ҷараёни рейдҳо зиёда аз 30 000 шахсе ки худро дар қайди ҳарбӣ нагузоштааст ошкор шуда ҳудуди 10 000 онҳо ба ҷанг фиристода. Мы нашли, знаете, такую фишку, которая привела к тому, что мигранты стали потихонечку покидать Российскую Федерацию.
В чем эта фишка заключается? Мы стали реализовывать положение Конституции и наших законов о том, что лица, получившие гражданство, должны встать на воинский учет и в случае необходимости принять участие в специальной военной операции. Мы более 30 тысяч уже отловили таких нежелающих, получивших гражданство, но не желающих встать на воинский учет. Вот. Поставили на учет, и уже порядка 10 тысяч из них направлены в зону специальной военной операции. Нам говорят, зачем они там нужны, товарищи? Рыть окопы, укрепления создавать. аммо дар умум то ин замон чӣ қадар шаҳрванди тоҷикистон ва дигар кишварҳои осиёи миёна ба ҷанги русияву украина фиристода шуданд, бо кадом шева ва чанде аз онҳо кушта шуданд маълум нест. BBC теъдоди шаҳрвандони дар ин ҷанг кушташудаи се кишвари минтақаро чунин ҳисоб кардааст: 51 шаҳрванди тоҷикистон, 47 шаҳрванди узбекистон, 26 шаҳрванди қирғизистон. ин рақамҳо ба маълумоти кушода, яъне боз асос ёфтанд, лекин теъдоди воқеии талафот шояд зиёдтар бошад. русия давоми солҳои 2023-2024 шароити будубоши муҳоҷиронро сангин карда ихроҷи онҳоро бештар намуд. тибқи маълумоти вазорати корҳои дохилии ин кишвар, дар нимсолаи аввали соли 2024 дар умум беш аз 30 000 шаҳрванди хориҷӣ аз русия ихроҷ шуданд. ин қариб 2 баробар зиёдтар нисбат ба як соли пеш аст. вуруди 100 000 хориҷӣ манъ шудааст, ки ин 55% зиёдтар нисбат ба як соли пеш аст. вокуниш ва паёмадҳо. ҳомиёни ҳуқуқ маҷбур кардани муҳоҷирон ба ҷангро нақси ҳуқуқи байналмилалӣ мешуморанд. ғайр аз ин шаҳрванди тоҷикистонро барои иштирок дар ҷанг дар ватан муҷозот интизор аст. мувофиқи моддаи 401 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон, барои зархаридӣ, яъне иштирок дар низоъҳои мусаллаҳона ё амалиёти ҳарбӣ дар кишвари дигар аз 12 то 20 сол зиндон пешбинӣ шудааст. Человек имеет двойное гражданство, гражданин Таджикистана и гражданин России. На территории Таджикистана у него все права и обязанности гражданина Таджикистана, точно так же на территории России. И неважно, какой из гражданства он первый получил, да, скажем, и какой нации он является. Если человек получил гражданство России и находится на территории России и был мобилизован, поехал на войну и как-то когда-то вернулся в Таджикистан, его не должны привлекать к уголовной ответственности, потому что он выполнял свои обязательства в рамках своего гражданства в Российской Федерации. И по соглашению о двойном гражданстве, которое подписано между Таджикистаном и Россией, там указано, что взаимные вот эти обязательные службы признаются друг у друга. Например, если он служил в Таджикистане, это признается в России, также российская служба признается в Таджикистане, да, и не будут они заново призваны. Но это не касается мобилизации, там это прямо сказано. То есть лица с двойным гражданством, также Таджикистан в случае каких-то ситуаций может их мобилизовать, призвать на военную службу там, да, в целях защиты своего государства, там, еще что-нибудь. Поэтому вот именно этих лиц нельзя будет привлечь к уголовной ответственности. А наших граждан, не имеющих гражданства Российской Федерации, которые по каким-то причинам попадают на войну, их уже можно будет привлечь к уголовной ответственности. таъсир ба оилаҳо. дар зиндагии бисёре аз оилаҳои муҳоҷирони ихроҷшуда мушкили таъмини рӯзгор бештар хоҳад шуд. нафароне ки барои рафтан ба ҷанг розӣ мешаванд бо хатари марг рӯбаро мешаванд. масалан, суҳроби 23 сола барои саркашӣ аз имзои қарордод дар санкт петербург боздошту латукуб шуд. ба ӯ таҳдид карданд ки аз русия ихроҷ мекунанд. ба хешовандони ӯ муяссар шуд ки суҳробро озод кунанд. мансур ҳоҷиеви 30 сола бошад, дар перм боздошт гардида баъди саркашӣ аз имзои қарордод бо истифода аз электрошокер мавриди шиканҷа қарор гирифта ба тоҷикистон ихроҷ шуд. аммо як теъдод аз боздоштшудагон дар чунин ҳолат зери фишор ба шартҳо розӣ мешаванд. 12 сентябр аввал ман рафтум документамро падават кардам ба гирифтани гражданства. Соответственно, дар аввал онҳо документи маро нахостанд қабул кунанд. Гуфтанд ки шумо бояд контракт подписат кунед барои ҷанг рафтан. Ман гуфтам ки ман контракт подписат намекунам. Агар негуфтанд, мо документи шуморо қабул намекунем ба гражданство. Ман гуфтам ки ба основании чиво шумо документи маро қабул намекунед. Соответственно, ӯ гуфтанд ки приказ омадагӣ. оилаҳои онҳое ки ихроҷ мешаванд мисли мансур мушкили молиявии бештарро эҳсос мекунанд. фишору шиканҷаи муҳоҷирон барои саркашӣ аз имзои қарордод бо артиши русия ва фирор аз маргу таъқиби ҷиноятӣ дар ватан далели нақси ҷиддии ҳуқуқҳои муҳоҷирон дар ин кишвар аст. чӣ метавон кард?
муҳоҷирон назди интихоб қарор доранд, қарордод ва дар пайи он ҷангу марг ва таъқиби ҷиноятӣ ё ихроҷ. ин интихоб ба зиндагӣ ва ҳуқуқ ба ояндаи онҳо дахл дорад. бисёр муҳим аст ки онҳо интихоби дуруст кунанд. агар шумо ё наздиконатон дар чунин ҳолат қарор доред, бояд донед ки роҳи ҳал ва имкони дастрасӣ ба кӯмак ҳаст. ҳуқуқшиносон ба муҳоҷирон чунин маслиҳатҳоро медиҳанд: сабти ҳолатҳои фишор, яъне ба навор бигиред, муроҷиат ба созмонҳои ҳомии ҳуқуқ барои кӯмак, худдорӣ аз имзои ҳуҷҷатҳо зери таҳдиду фишор. созмонҳои ҳомии ҳуқуқ омодаанд ки шахсони ба чунин мушкил дучор шударо дастгирӣ кунанд. талошҳои муштарак метавонанд таваҷҷӯҳро ба нақзи ҳуқуқҳои муҳоҷирон ҷалб кунанд. рақамҳо барои тамосро мо зери ин видео мегузорем. ба саҳифаҳои мо обуна шавед, то аз далелҳои воқеӣ огоҳ ва аз дасткориву дурӯғпароканиҳо эмин бошед.